ман бемори гурда номи ХПН баррасӣ ба тоҷикӣ норасоии гурдаҳо дар ҳолати авҷобӣ. И касал 2-3 сол пеш дар бадани ман будагия. Ман худам дарак надоштам. Вақте хизмат рафтам, дар хизмат 12 рӯз хизмат кардам, баъд уже варамот дар поам пайдо шуданд. Касал хай овардан госпитал овардан кори карда ба ҳолати вазмин гирифтор шудам, камисават кардам. Айни ҳол духтуро фақат мегӯянд, ки гурдаро операсия гурда кардан дар кор. Якам табобати мо дар Помир гузашт. 2 моҳ дар Помир табобат гирифтем, госпитал буд. Баъди 2 моҳ омадем бо Душанбе. Дар Душанбе дар Қараболо чанд қайдга қариб хоб рафтем, хай нашид. Баъд гуфтанд парҳез, хай парҳез, хай гуфтанд грипп тамом, даже грипп нашавида бояд карочи. Хай яке шикамдард шуда мемтад. Касал вазмин шид, реаниматсиони бурда. Дар реаниматсион фақат дигам диализ, дар мобайни як ҳафта як бор диализ накунем, 2 бор диализ накунем намешавад тамоман. 45 рӯз шид, ки диализ кардаистем. Вақте ки дами 45 рӯз шид, касалимон вазмине аст, ки мақсад ман хеста наметавонам айҷом. Фақат мақсад ба ёрии акам се мешавам, мақсад ҳами акам ёрдам мекунам. Падарам бемор давлени дора, кор намекунад. Хай ягон тамом оила монда, ягон та кор намекунад ягон кас. Фақат ҳами худам будам кор мекардам, даромад доштам кам кам. Чӣ мекардам, хай мазам гирехт. Боз фақат бемории ҳами додарам ана тӯли қариб 2 моҳ шудааст, ки дар балнисоем. Дигар ҳозир ростиш дигар маблағе надорем, ки диализаш кунем. Дар ҳамун ҷои худмон бо як таба диализ дар ҳамун балниса. Ана рости гап, ки дигар натунистанд во карда. ҳамунҷо ҳам ноҳияи Рашт меоем. Ҳар ҳафта, ҳар 10 рӯз баъд, 15 рӯз баъд меоем ҳамҷо диализ мекунем, бо мерем. Ана падармо касалай, мақсад ки ҳамун касалиро ман худам нигаҳ мекардам. Ида ҳаминҷа кор мекард, бо кам кам ёрдам мекард. ира қабидан хизмат бурдан ҳами хеле шид. Вақте касалиш ҳамида вазмин шид, дар ҳам медгарадо хунда сразу камисаватш карданд. Дар мобайни 3 рӯз камисаватш кардан, овардан додан, гуфтам хай тамом хизмат. Дигар ёрдам пордам аз тарафи давлат нест. Чизе дар калаи худмоям. ҳами чӣ гов, чӣ зиндагӣ буда маша фурӯхтем, меорем амира диализ мекунем. Дигар имконияте ҳоз надорем, ки мақсад амира як боригам диализ кунем. Як гурдаш тамоман кор намекунад. Як тендигаш 15%, 10-15% кор мекунад. Барои пересадка кардан рӯз мо на маблағ дорем, на ягон донор дорем, ягон чӣ надорем. Дархост дорем, ки кадмест ки мисол саховатманд дар ҳами чӣ вай ёрдам кунад. Аз ҳукумати Тоҷикистон, ташкилотҳои хайравӣ ёрдам кунад, амира мақсад ки табобатш кунем. барои ҳамин одамое ки хайрхоҳанд, мақсад саховатманданд, даст дароз карда метавонанд, хоҳишмандем ягон дасти кӯмак дароз кунанд барои оператсия.